ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошинои фурӯши хитона дар ҳамин номере ки дар рӯи экрана WhatsApp ё Viberаш ба равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 146 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 12 мошини майдаи 6 мошини грузавӣ кай бародаро видео беҳтарин видеоай. то охиша тамошо кунен. дастгири моро фаромӯш накунен, дар видео лайк монен ва дар комментария фикрҳои хитона нависен. мегзарем ба видеои имрӯза. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро доранд, марҳамат, ин бародарамон Исматулло шуморо аз ҷои зистатон Москва ё Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон соқи саломат бурда меорад. мошиношон бо комфорти баланд Toyota ва Mitsubishi. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилие пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описани видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали Душанбе шоу гап занед. скидкам дорад. якум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback, соли бароришаш 1996, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош танировкаш 7 моҳи дигар муҳлат дорад. сиделниёш абагирвател, телевизор, задни камера ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 238000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои хитона нависен. дуюм мошини фурӯшӣ BMW X5, соли бароришаш 2005, объем мотор CVT, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош ҳамаш нав кардагиай. 100% мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш бошад 95000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 646000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra J Caravan, соли бароришаш 1998, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 33000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 224000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ бисёр бародаро хостанд ки ами 2112 бисёртар ба навор гирем. ина бародаро, марҳамат. ВАЗ 21012, соли бароришаш 2004, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош танировкаш 8 моҳи дигар муҳлат дорад. ду дари пешаш электропакета. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш бошад 15000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 102000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ BMW X5
5 соли бароришаш 2003. Объем мотор 3, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мултирул дорад, сидделниёш абагирвател, кондитсионер, ҳама ҷош кнопка қатъияй, бо варианти алишам дора. ба ягон мошини дигар. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 66 000 сомони тоҷикӣ мебошад. Бо рубли ҳозира гардонем 448 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум тангем соли бароришаш 2007. танген дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархш бошад 6 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 41 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Vectra соли бароришаш 1995. объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош 3 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархш бошад 19 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 129 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz S-Class соли бароришаш 1999. объем мотор 1.2, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 65 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 442 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel Zafira соли бароришаш 2003. объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 60 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 410 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka соли бароришаш 1995. объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош 9 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мирзо Турсунзода. нархш бошад 33 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 224 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран.
марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли барорӣ 6996 объём мотор 1.6 коробка передачааш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 23500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 159000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ Audi A4 соли бароришаш 2002 объём мотор 1.8 коробка передачааш механик ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 34000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 232000 рубли русӣ мешавад. алишам мешавад ба ягон мошине ки дар Москва бошад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. бародаро ҳозир баъди ҳамин мошин мегзарем ба мошинҳои боркаш яъне грузавикҳо. якум мошини боркаш грузавик газ 53. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 18000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 123000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дуюм мошини боркаш грузавик Kia соли барорӣ 6996 сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош тамом шидагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархш бошад 23000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 157000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини боркаш бисёр бародаро хостанд ки ҳамин грузавикҳоро бисёртар ба навор гирем. ина бародаро марҳамат грузавик зил нав мотор кардагиай дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 205000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум бисёр бародаро хостанд ки прессзанак пресс подборщики прессзанак ина марҳамат бародар дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Истаравшан. нархш бошад 34000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 232000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
پنجم، پرس پادبورشی که پرس زنک در حالت خوب قرار دارد. ایش هم در ناحیه استرافشان قرار دارد. نرخش باشد 36,000 سومانی تاجیکی می باشد. با روبل حاضره گردانیم 246,000 روبل روسی می شود. با سودا هم می شود. تلفن ها برای معلومات در روی اکران. مرحمت زنگ زنید و معلومات بیشتر را دسترس کنید. ششم، تراکتور فروشی. تراکتور T28 در حالت خوب قرار دارد. یگان درد ندارد. این یول قرار دارد در ناحیه دیواشتیچ. نرخش باشد 15,000 سومانی تاجیکی می باشد. با روبل حاضره گردانیم 102,000 روبل روسی می شود. باز سودا هم می شود. تلفن ها برای معلومات در روی اکران. مرحمت زنگ زنید و معلومات بیشتر را دسترس کنید. خیر برادران، خداوند نگهبان همه ما و شما باشد. تا ویدیوی آینده در کامنتاری فکرهاتون آید همین ویدیو حتما نویسید.